аз довталабони тоҷик минбаъд навиштани эссе бо забони тоҷикӣ талаб карда мешавад. дар ин хусус корманди вазорати маориф ва илми Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. довталабон метавонанд аз 60 як мавзӯи ихтиёриро ки аз ҷониби ҳайати вазорат муқаррар шудааст интихоб намоянд, аз ҷумла пешвои миллат, ҳомии миллат ё ин ки мо пайравони пешвои миллат. дар рӯйхат мавзӯъҳои дигар низ ба монанди ман ориёиям ва аз ин фахр мекунам. либоси миллӣ рамзи маданияти миллист. ба танзим дарории расму оинҳо манфиат аст барои зиндагӣ. иттилоъ дод корманди вазорати маориф. таклифи навиштани эссе бо забони тоҷикӣ моҳи сентябри соли 2015 рӯзи дониш дар донишгоҳи шаҳри Кӯлоб аз ҷониби Эмомалӣ Раҳмон пешкаш карда шуд ки ба ӯ расман мақоми асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муқаррар карда шудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳамчун бояд қайд намуд ки чунин тағйиротҳо дар барномаҳои таҳсилотӣ ки аз тарафи режими Раҳмон дароварда мешавад бори аввалин нест. тағйиротҳои мазкур бо мақсади ҷорӣ намудани идеяҳои секуляристӣ дар зеҳнҳои насли наврас ва тарбия намудани ҷавонон бар рӯҳияи ватандӯстӣ, миллатпарастӣ ва шахспарастӣ дароварда мешавад. мардуми Тоҷикистон нисбати президенти худашон ҳамин тавр соли 2016 мансабдорони ба режим тобеъ буда ба хотири розӣ намудани раисҷумҳур аллакай дар баъзе донишгоҳҳои Тоҷикистон фанни нав бо номи Эмомалӣ Раҳмон меъмори давлати нави тоҷиконро ҷорӣ намуданд. аз соли 2017 шурӯъ намуда дар таҳсилгоҳҳои миёнаи умумӣ фанни нав бо номи Сарқонун дароварда шуд. инчунин мансабдорон ва дипломатҳои ояндаро ба омӯхтани фанни мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон маҷбур менамоянд. ба ин хотир ки ман 10 ҷилди мақолаҳои роҳбари давлатро дорам.